салом, як хабар. Аз имрӯз 16 сентябр парвозҳои мустақими ҳавопаймоӣ миёни шаҳрҳои Душанбе ва Сияни Чин оғоз гардид. Парвозҳо дар ин масир ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои сешанбе ва ҷумъа анҷом дода мешаванд. Аввалин ҳавопаймо имрӯз аз Сиян ба Душанбе омад ва ин аввалин парвоз дар таърихи миёни ду шаҳр мебошад. парвозҳо дар хатсайри Душанбе, Сиян, Душанбе тариқи ҳавопаймоҳои чинӣ анҷом дода мешаванд. оғози парвозҳо аз фурудгоҳи байналмилалии Душанбе соати 15 муқаррар гардидааст. чиптаҳои парвоз аз Душанбе ба Сиянро метавон аз намояндагии ширкати Oriental Sky Aviation, ки қароргоҳаш дар маркази тиҷорати Бохтар ҷойгир аз харидорӣ намуд. аз Zed Mobile миллионро гир, бурди асосӣ 1 миллион сомонӣ, ҳар моҳ то 30 000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ босаи нимсомонӣ айди рамзро ба даст ор ва иштирокчи бозӣ бурднок шав. Zed Mobile аз 100 то миллиони 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.